муҳаммадхоҷа яқубов. муҳаммадхоҷа яқубов мушзани маъруфи тоҷик буда дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия зиндагӣ ва тамрин мекунад. ӯ мушзани RCC Boxing Promotion буда қаҳрамони IBF Baltic, WBA Continental, WBC International, WBC Osio ва WBO байни ҷавонон мебошад. муҳаммадхоҷа яқубов 31 марти соли 1995 дар шаҳри Исфараи Тоҷикистон ба дунё омадааст. аввалин муҳорибаи ҳирфаӣ ва ё профессионалии худро декабри соли 2015 шурӯъ карда Владимир Тереховро шикаст дод. муҳаммад яқубов дар 4 муҳорибаи аввал аз Тоҷикистон намояндагӣ мекард ва баъдан Русияро намояндагӣ кард. гарчанде Русияро намояндагӣ мекунад, ҳамеша бо суруди тоҷикӣ қасам ба майдон мебарояд ва дар ғалабаҳояш парчами Тоҷикистонро мебардорад. муҳаммадхоҷа яқубов аввалин камарбанди худро дар муҳорибаи панҷумаш ба даст овардааст. ӯ дар ин муҳориба Николай Бузолинро шикаст дода қаҳрамони WBC Осиё шуд. муҳаммадхоҷа яқубов то ҳол 14 маротиба ба майдон баромада дар ҳар яки он ғалаба ба даст овардааст. аз 14 ғалаба 9 тои онҳоро бо тарзи нокаут ба даст овардааст. дар 14 муҳорибаи худ муҳаммад бо чунин варзишгарон ба майдон баромадааст: Владимир Терехов, Русия; Амир Салтаев, Қазоқистон; Николай Бузолин, Русия; Андраник Хлоян, Арманистон; Николай Бузолин, реванш; Йогли Херера, Колумбия; Ферузбек Юлдашев, Узбекистон; Дайки Ичикава, Ҷопон; Эрни Санчес, Филиппин; Ҷейм Барселона, Филиппин; Марк Урванов, Русия; Виктор Алехандро, Мексика; Эмануэл Лопес, Мексика; Ҷон Гемино, Филиппин. муҳорибаи навбатии муҳаммад яқубов 2 ноябри соли 2019 баргузор мегардад.